ассалому алайкум дӯстони азизам, каса чӣ хелен, созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз 12 октябри 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 112 сомону 50 дирам. дар имрӯза видео гӯш кине ки ма чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини Mercedes сечка астай, состояниш гарени тозаи, Opel Zafira астай, газели фурӯшӣ астай, фермаи фурӯшӣ барои марғпарварӣ астай. ана акбардруи азиз, хонаҳои арзона гӯш кинен. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Вахш, шаҳри Бохтар, ноҳияи Восе, шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон. квартиру аз он астай дар шаҳри Кӯлоб ва як квартираи арзони дигар астай дар шаҳри Душанбе. ана нархаш қариб бепулай. қизиқи видео ҳамие ки якомната квартира 130 000 сомониш мега. бардруи ғарибон шумо метавонед ки якомната квартираро 1 миллион 149 000 рублда бихарен ва дигар чизҳои арзон ҳам рӯй кардагиян. лайкора бичиқен, видеои имрӯзаро бардруи азиз то охирша тамошо кунен, зури бадайда. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардруи азиз, бачаи ачкидор навора сар мекунад ки бо диққат гӯш кунен. ӯ рӯз як бародар занг зад, гуфт ки мошин ман чотки сиёмка мекунам, дар ватсапат мепартом, рекламаш ка. гуфтам гап нест. бардруи азиз, мошинане ки состояниш гарени тозаи худаш гуфтак. мақсад мошин хел такси пакси гаштагӣ нест, мошин барои худаш тайёр кардагиай. ина бардруи азиз, худаш видео кардагиай, гӯшаш кунен, ҳамаи маълумот чакана мисол подробно мефаҳмонад, чотки гап задагиай. тамошо куненаш. алайкум дӯстони азиз, пешаи навора тамошо кардан аввал як дона лайкиро бизанед ва тамошо кунед бародаро. Мерседесай бародаро, Мерседесай классояй мақсад. свети нақрай бародаро. ҳуҷҷатҳои танировкаш 8 моҳи дига мондагиай, ҳуҷҷатҳои мошина худаш 1 моҳи дига мондагиай бародаро. ҳуҷҷатҳои танировкаш 8 моҳи дига, ҳуҷҷатҳои худаш 1 моҳи дига мондагиай бародаро. солаш 1996 випускай бародаро. я бор дига мегум, мақсад краскаш умуман сӯхтагӣ нест. ина чӣ хеле десен тоза акай. краскаш вообще сӯхтагӣ нест. чашкош умуман варид надорад, ранги вагонай. чашкош ранги вагонай бародаро. ҳозир дурунша камера мекунем. просто як гирда ба наша камера кардем ки шумо мақсад хушро бибинед. свети нақрай бародаро. я бор дига мегум, ҳозир дурунша камера мекунем. афшкош айсолой 2000 задагиай. афшкош поли дуруш абъёми кардагиай. ина чихолош ҳам навай бародаро. мақсад калонкоша мега ки 1500 сомонӣ заказ кардагиай, Россия овардагиай. калонкоша 1500 сомон овардагиай. ина майтафонаш пионерай бародаро. майтафонша майтафони зурай мақсад. ина дуруш поли кабуд кардагӣ хушрӯай. ина чӣ хеле ки дидесин. мошин тоза акай мақсад. ин мошина бародар ая урӯз харидагиай, чиста барои хиша тайёр кардагиай. поли губкават кардагиай, умуман тиқ намега бародаро. мақсад мошини тозаай. солаш 96 випускай бародаро. я бор дига мегум, мақсад чашкош умуман мошини умуман худаш задагӣ пусидагӣ надорад. тоза акай мақсад. чашкош ҳам надорад задагӣ. пусидагӣ ҳам нест. ина бародаро. нархша 50000 сомон гуфтесай бародаро. 50000 сомон. бародаро 4 электропакет дора. мақсад ҳар 4 дараш электропакетай. кондитсионер ҳам дора бародаро. кондитсионерш кор мекунад, 100% кор мекунад. кондитсионерш ҳам мақсад ях мекунӣ мега. ина апшкоша я бор дига бинед. дуруш мақсад поли объём никадагиай. моторш 1.8 простой бародаро. мотор объем 1.8.
сӯзишвориш газ бензине бародаро, сӯзишвориш газ бензин. дӯстони азизам, эълона давом метем. ана бо диққат гӯш кунед. як хонаи арзона гап мезанам. бовар ки пул мешидози хида мехаридамашда. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи вахш, savxozi вахш, ҷамоати ваҳдат, savxozi Туркманистон гуфтагиай. як бор дига мегӯм бардуи азиз, ноҳияи вахш, savxozi вахш гуфтагиай, ҷамоати ваҳдат, savxozi Туркманистон. 7 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ, як кухни дигарам дора, ремонти хонаҳо миёнаи овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатҳо 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дароза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона доштаи, як кам аз қим, як кам аз шебен овардагӣ барои оғилош. мақсад барои оғилош буда, як кам аз ана қим, як кам аз шебен. нарша бардуи азизам 120 000 сомон мега арзон мешава. номерои телефонаш имо ватсап дора, занг бизанед. 120 000 сомон хонаи арзона аз ноҳияи вахш, savxozi Туркманистон бихарен. бардуи азиз, ҳами бародара бо диққат гӯш кунед. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'ala ва баракатух, дорогие паломники. Иншаллах, вместе с компанией Aventur вместе сделаем умру, иншаллах. В этой поездке, иншаллах, я буду вашим руководителем, буду стараться все вам рассказать и показать по мере возможности. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'ala ва баракатух, заирини мухтарам. Иншаллах, ҳамроҳ бо ширкати Aventur, иншааллоҳ як ҷо умра мекунем, ба сафари умра мебарем. дар ин сафари умра иншааллоҳ ман ва ҳудурати шумо номан абдувалӣ кӯшиш мекунем, ҳаракат мекунем ки хизмати шуморо содиқона бикунем. аллоҳу акбар. дӯстони азиз, яда мошини арзона рӯӣ кардагиян, ҳамвора гап мезанем, баъд хонаҳо да мегзарем. бо мошини фурӯши Opel Zafira'и сӯзишвориш газ бензин кор мекардай, соли баромадаш 2006-ай. коробкаш механика, документош то моҳи марта доштаи, яъне ки ҳуҷҷат то моҳи марта доштаи. дӯстони азиз, адрес шаҳри Душанбе, нархаш 75 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо ягон сомонша мефурорем. дӯстони азизам, чӣ хеле ки гуфтам, мошин дар шаҳри Душанбеай 75 000 сомон мега, яъне ки бо арзон мекуна. номерои телефонаш ватсапам дора, маълумот чабо дар бар экран навистагиам. бардуи азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. ана газели фурӯшияй, соли баромадаш 2008, сӯзишвориш газ бензин доштай, гази евро 4 будай, мотораш 405 евро 3. документош яксола 100%ай растамошка кардагӣ навай мега. ай Москва овардагӣ бидиянаш бардуи азиз, дастрошни фурӯхта мешавад мега. суни азиз, чӣ хеле ки гуфтам, газела ай Москва овардагиай дар ноҳияи Кушониён қарор дора. мисол ҳозир дар ноҳияи Кушониёнай нархаш 120 000 сомон. агар ай номи канали Савдо ТЖ гап занед, шумода бо арзон мекуна. бардуре ки гуфтабден ай шаҳри Душанбе хонаи арзон бумон, марҳамат гӯш кунед. як хонаи фасона гап мезанам. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Неъмат Қарабоев, поёни бозори Корвон. 3 сотиқ заминаи хонаи дуошонаи фасони хушрӯкардагӣ, ҳамагӣ 6 дар хона дора. кухни баня дар даруншай, монтаж кардагӣ, ремонташ падъабояй, овсвеч мега пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатҳо 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвозаш часпондагӣ, ҳоҷатхонаш берандаи. бардуи азиз, нархаш 480 000 сомон мега, арзон мешава. ана квартира боша, вариантҳоро мебинем мега. бардуи азиз, чӣ хеле ки гуфтам, 480 000 сомон дар шаҳри Душанбе, 3 сотиқ замин, хонаи дуошёна, 6 дар хона дора. 480 000 сомон квартира боша, мисол вариантҳоро мебинем мега. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. фермаи фурӯшӣ барои мирғпарварӣ дар ноҳияи Ховалинг, ҷамоати Шаҳрак. як бор дига мегӯм, бардуи азиз, фермаи фурӯшӣ барои мирғпарварӣ дар ноҳияи Ховалинг, ҷамоати Шаҳрак. ай маркази ноҳия мега 3 километр дур будай. 1 гектар 20 сотиқ заминай, як здани калон 10 ба 60 дора. дарунашда
ана қаравулхона дирништа будай, склади дон дар дирншай ва забтхона ҳам ҳаста, яъне ки ҷои мирғкишӣ. Халаденник барои 20 тонн гӯшт мисол места, генератор ҳастай, трансформатор ҳастай, бардруи азиз ҳами чизош места, гирди здани ба забор маҳкам кардагӣ овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ферма бардруи азиз нав будай, яъне ки зданиям мега навай, дар ҳолати корӣ қарор доранд. Мақсад чи аппарати мисол чизе ки гуфтам ҳамаш наванд, дар ҳолати корӣ қарор доштиянд. Нархиш $120,000. $120,000 арзон мешава. Квартира дар шаҳри Душанбе боша, болои суман битен мешидай бардруи азиз. ана хай чизе ки мисол маълумот ана гирифта будам, ҳамаша гуфтам. Бо мисол маълумотша дар бар экран навистагиам. Агар харидор бошем бардруи азиз, номерои телефоншо мисол ҳастай, номерои поёнгиш WhatsApp дора, занг бизанен, бигӯен ки номерои канали Сауду Теҷи гирифтам, шумо да бо арзон мекунам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бачаё чабхия кофе талха биза ки ба фикрам ховуд бурдесай, бо диққат гӯш кунен. Ихона десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, ҷамоати Абди Авазов гуфтагиай. ноҳияи Восе, ҷамоати Абди Авазов, деҳаи Истиқлол. бардруи азизам 20 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ, 2 хонаш ремонт кардагиай, мега 2 хонаи дигааш ремонт надоштаи. герди хона ба сменблок маҳкам кардагӣ тайёрай, документош 100%, яъне ки ҳуҷҷатош 100% будай. овсвеч мега ҳастай бардруи азиз, нархиш $155,000 сомонӣ мега. марҳамат бардруи азиз, ина 20 сотиқ замин 4 дар хона дар ноҳияи Восе, чӣ хеле ки гуфтам, $155,000 сомон бардруи азиз. Ина бо ови ва даправочам тамошо кунем чӣ хел меояд. ана ки бачаё чияд квартираи арзони дигара гап мезанем, ба мумкин хайрихиш кунем, шабба хайра бихонем. бардруи азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Хатироҳ гуфтагия, як хонага квартира дар 1 метраш қарор дорад, 30 квадратни метрай. домои пешина квартира бардруи азиз ана ремонт доштай мега. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Хатироҳ, яна хона як хонага будай мисол, таъмираш миёна будай бардруи азиз. нархиш $130,000 сомонӣ. бардруи азиз нархи зур айне ки як хонага 1 метр шаҳри Кӯлоб $130,000 сомон. касе харидор бошен арзон мекуна. числаи видеора неки нигоҳ кунем ки мисол дер нашида боша. дӯстоне ки дар ғарибӣ қарор дорем, гуфтабудем ки шаҳри Душанбе квартира бмо, ина марҳамат гӯш кунен. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, як хонага квартира дар 2 метраш қарор дорад, 30 квадратни метрай. дом новостройка, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана хона дар пеши масҷиди Мавлоно қарор доштаи, полни вара ремонт кардагӣ мега, тайёрай медрои зиндагӣ мекунӣ. варианти алишиам ҳастай, ба як хонага қати предлагат кунем, мега ягон як хонага боша, дар пеши бозорчаи наҳам боша, мисол хуб мешава, ё ин ки тарафи ҳафтам да мега бардруи азиз. нархи квартира $245,000 сомон бардруи азиз арзон мекадай. ана номрош ҳастай дӯстони азиз, харидори аниқ занзда маслиҳат кунед. ана ки бардруи азизи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, ана шабба хайра намехонем, мегем ки гил дар болои бом видеои моши тамом. дӯстони азиз, аз куҷое ки мошинҳои фурӯшӣ, ана фермаи фурӯшӣ барои мирғпарварӣ роӣ кардан, ана хонаҳои заминӣ роӣ кардан, квартираҳои арзон роӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. хай бардруи азиз, аки маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамуи аддона лайкира биҷиқен. дӯстони азиз, бисёро тамошо мекунен ки лайка намеҷиқен бардруи азиз. ай шумо ягон чӣ намерава, просто шумо дастгирӣ кунен, фақат як дона лайки бепала биҷиқен, дар комментария 3-4 комментария фасон бинависен, инам ка дастгирӣ кунен, тамом. ва бардруи азиз, аз куҷое ки замин хона квартира намондам, бифаҳмем ки ай ҳамуҷоро роӣ накардесан. аз куҷое ки бардруи азиз ма дароӣ мекунам, ма ҳаракат мекунам дар ҳамин мисол канали ютубам бимонам.
ва дӯстони азиз як чи дига да ёдам зад дар WhatsApp як группаҳои кардагим касе хоҳишманден просто WhatsApp мада бинависен ки салом алейкум Савду тиҷи мада дааму группа парто инам ка гап бигем ман мегирам группаи хидмда мепартомтон бардурои азиз не ки ҳатман дастгирӣ кунед лайкҳоро бичқен дар комментария ягон чи фасон бинависен касе мақсад хоҳиши группаро дора WhatsApp да бинависен бигем ки акай Савду тиҷи мара дааму группа парто тамом ман мегирам группаи хидмда мепартомтон ва бардурои азиз дар охири видеоя додарак меонам агар имконият боша шароитотон боша ягон сомонӣ ё ягон рублӣ ёрдамаш кунед касе ки бардурои азиз ёрдам карда наметавонад дар комментария дар ҳаққи ҳамин додарак дуо кунед дӯстони азиз додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шуда баъди сирх шудан сиёҳ шуда дига илоҷиш наштида дидан ки мисол почааш сиёҳ шуда почааш аз зону камтар болотар биридиян ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардуро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава номерои ина мисол падаршам мондагим номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рублӣ мисол ёрдамаш кунед